Мо тоҷикему, аммо таърихи халқи тоҷики худамонро намедонем. Намедонем, ки мардуми тоҷик аз куҷо пайдо шуд, аз кадом қабила ҳастем, пеш кӣ будем ва ҳозир кӣ ҳастем. Бисёриамон намедонем, ки мардуми тоҷик кай мусалмон шуд, пеш аз ислом киро ва киро мепарастем, динамон чӣ буд, бо кадом қабилаҳо ҷангидаем, мардуми форс кай барои чӣ аз ҳамдигар ҷудо шуданд. Ин ҳама мавзӯъ дар видеои имрӯзаи мо. Инак ба шумо тамошои бофароғат. Салом. Таърихи тоҷику тоҷикистониҳо. Аҷдодони тоҷикон аз қадиму аёл дар сарзамини ҳозираи Тоҷикистон зиндагӣ намуда, халқи қадимтарини Осиёи Марказӣ мебошанд. Дар ҳудуди Тоҷикистони имрӯза қадимтарин осори ҳаёти инсон ба давраи палеолити миёна рост меояд. Дар замонҳои қадим ниёгони тоҷиконро ориёӣ мегуфтанд. Ориёӣ аз калимаи авестоӣ гирифта, маънояш тоза, асилзода мебошад. Дар давраҳои қадим аҷдодони ориёиҳо ҷамъияти ягона буданд, яъне як халқ буданд, бо як забон сухан мегуфтанд ва дар як кишвар зиндагӣ мекарданд. Тақрибан дар асрҳои 15 ва 16 онҳо ба ду шоха тақсим шуданд, ки яке аз онҳо ба Ҳиндустон кӯчида рафтанд, дар он ҷо ведҳоро таълиф карданд. Гурӯҳи дуюм дар Осиёи Миёна ва Эрони Шарқӣ зиндагӣ мекарданд ва Авесторо офариданд. Мутобиқи маълумотҳои хаттӣ, дар асрҳои 8 ва 9 то мелод тоифаи ориёиҳо тақрибан дар қитъаи Осиё аз сарҳади Байнанаҳрайн то шимоли Ҳиндустон ва аз Аврупои Шарқӣ ва Ҷанубӣ то Алтаю Сибири Ғарбӣ зиндагӣ мекарданд. Хулас, як давлати калон доштанд, ки ҳозир бошад он заминҳои форсзабонҳо, кулли давлати Туркманистону Узбекистон, Қирғизистону Тоҷикистон, Афғонистону Покистон, қариб ними Ҳиндустон, як гӯшаи Хитой, Эрон, якчанд сарзамини араб ва дигар давлатҳо мебошад, ки ин ҳама давлати ҳозира пеш як давлати форсзабонҳо буд. Дар давраҳои пеш Осиёи Миёна майдони ҳарбу зар буд, ки ҳама ҳуҷум мекарданд. Масалан, ба мардуми форсу тоҷик юнониҳо ҳуҷум карданд, яъне Александри Мақдонӣ то мелод. Баъд аз вайҳо арабҳо ҳуҷум карданд. Инчунин муғулҳо ҳам ҳуҷум карданд. Боз туркҳо аз шарқи Сибир омада ҳамаро забт карда гирифтанд. Аммо мардуми форсу тоҷик ҳамаи чизашро дар ин ҷангҳо аз даст дода буд, ба ҷуз забонаш. Забони моро ҳеҷ кас тағйир дода натавонист. Дини мардуми ориёиҳо то асри 7 ва 8 будпарасту оташпарасту офтобпарасту ва яҳудиву насронӣ дигар динҳоро парастиш мекарданд, то ки дар асри 5 ва 6 дини ислом пайдо шуд ва дар асри 7 ва 8 лашкари мусалмонҳо аз араб ба сарзамини форсзабон ҳуҷум карданд, ҳамаро забт карданд ва дину оини ҷоҳилиятро аз байн бурданд ва дини барҳақро ба мардуми форсзабон пешниҳод карданд, яъне дини исломро, ва мардум он ҳама бидъатро тарк карда дини мубораки исломро пайравӣ карданд. Ин шуд, ки то асри 15 ва 16 мардуми форсзабон як миллат, як забон, як давлат ва ҳатто дар як дину дар як мазҳаб буданд. Дар асри 15 ва 16 мардуми форсзабон як гурӯҳаш мазҳаби шияро қабул кард, ки нофаҳмиҳо сар зада ва аз якдигар оҳиста оҳиста ҷудо шуданд ва ба ду қисм тақсим шуданд. Яке гурӯҳ шия мазҳаб, дигаре сунни мазҳаб ва як гурӯҳаш ба ҳиндусо сафар карданд ва дигаре дар Осиёи Миёна ва Эрони Шарқӣ боқӣ монданд. Хулас, мардуми форс аз рӯи мазҳаби шия аз ҳамдигар ҷудо шуданд ва ҳама бо қабилаҳои худашон оҳиста оҳиста давлати алоҳидаи худро сохтанд. Шаҳрҳои қадимтарину зеботарини форсу тоҷик ин шаҳри Бухоро, Самарқанд, Суғд, Бохтар ва дигар шаҳрҳо мебошад. Ва дар асри 20, яъне соли 1924, қабилаи тоҷику тоҷикистониҳо ба кишвари Шӯравӣ пайваст шуданд, ки 67-68 сол ғуломдории давлати Шӯравиро карданд, ки то ба истиқлолият расиму аз ин ҳама ғуломдориҳо халос шавем. Аз ғуломдории давлати Шӯравӣ халос шудему пеш аз истиқлолият расиданамон ба ҷанги шаҳрвандӣ дучор шудем. Ҷанги шаҳрвандии Тоҷикистон моҳи май ва июни соли 1992 оғоз шуд, то соли 1997 давом кард, ки дар ин ҷанг давлати навтаъсиси Тоҷикистон 10 миллиард доллари америкоӣ зарар кард, ки ин пул дар он вақт хеле пули калон буд. Империяи бузурги давлати Кушониён, империяе ки аз Осиёи Миёна то қаламрави Ҳиндустон арзу тул дошт, ки ин империя як замон машҳуру бонуфуз тахминан дар асрҳои 1 ва 3 мелодӣ ташкил шуда. Сарзамини Осиёи Миёна, Афғонистон, Покистон, Ҳиндустони Шимолӣ, Туркистони Шарқиро фаро мегирифт. Асосгузораш халқи бодиягарди ориёҳиндуи тахорӣ ҳисоб мешавад. Соли 124 то мелод тахориён зидди давлати Фор ҷангиданд ва подшоҳи он Артобини дуро ҷароҳати маргворе расонданд ва пас аз он тахориён тамоми сарзамини Бохтарро забт карданд. Таърихнигори чинӣ хабар медиҳад, ки баъди забти Бохтар кӯчманчиён ба 5 вилоят тақсим шуданд ва яке аз онҳо Гӯйшуван оянда боқимондаи кӯчманчиёнро бо худ тобеъ кард. Дар таърихи Ҳиндустон, Афғонистон, Покистон, Тоҷикистон ва Ориёи замин давраи Кушон ҷои махсусро ишғол кард. Давраи Кушониён на танҳо давраи бузург дар таърихи халқҳои номбаршуда, балки давраи барҷастаи инкишофи маданияти Шарқ ва умуман инсоният аст. Зиёда аз 2000 сол пеш Осиёи Миёна ва Ҳиндустону Покистон, Афғонистон ва Ориёнои Шарқӣ ба таркиби як давлат муттаҳид карда шуда буданд. Империяи бузург дар он вақт аз соҳилҳои баҳри Арал сар шуда то уқёнуси Ҳинд давом дошт ва дар қатори империяҳои бузурги Рим, Хитой ва дигар империяҳои бузург ҷойгир шуда буданд. Хулос, мавзӯи имрӯзаи мо ин буд, ки мухтасар таърихи халқи тоҷикро ба шумо каме ҳам бошад расонидам. Ин мавзӯъ бениҳоят калон аст ва ман аз 100% шояд 1%-ашро барои шумо нақл кардам. Шумо дар канали Лайк ТЖК қарор доред. Тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шуда бошад. Ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо Одноклассник поделиться кунед, то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. Боқимонда бо ёди Худо бошед ва агар тавонед ҳар рӯз 10 салавот ба пайғамбарамон саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам бифиристед, то аз шафоаташ бенасиб намонед. از نسل آفتاب، از شهد ماهتاب، از اوج قله های سرافراز، خورشید نور را در چهار سوی سینه من جار می‌زند، جار می‌زند. من آریاییم، من آریاییم. وجود من انبوهی از غبار تمامی قرن هاست که از گردباد حادثه ها جان گرفته است. برق نگاه من آیین مهر چشم های صاف و صفا بخش خوانده است. شیرازه کذاب دلم عشق و زندگیست، عشق و زندگیست، عشق و زندگیست. من دشمنم به هرچه غلامی و بندگیست. من آریاییم، من آریاییم. از غبار تمامی قرن هاست که از گرد باد حادثه ها جان گرفته است. برق نگاه من آیین مهران از چشم چشمه های صاف و صفا بخش خوانده است. شیرازه کتاب دلم عشق و زندگیست، عشق و زندگیست، عشق و زندگیست. من دشمنم به هرچه غلامی و بندگیست، من آریایی.